рӯзатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо сӯзем хубем. ва чӣ хеле ки дина дар эфир бисёре аз шумо хоҳиш карданд ки дар духовкаи навак тарзи пухтани бисквита нишон бите. Ина ози ма бисквит пухтаистам. Дина чӣ хеле ки ваъда додум мекунам ҳатман. Ина ози мекунам, дӯстони азиз, я бисквит каданиём, бисквити 4 кунҷа мекунам дар листи 4 кунҷаш. Ва барои бисквит уқачи дар кор нестай, обични дар кораи тухм. Ма иҷа 14 тухма шиканондум. Вақта бисёр нагирам гуфтум. Барои аму 14 тухма шиканондум. Ина шакар гирифтагиём. Шакар дар корай, баъд камтарак равған, баъд орд дар корай 1 таразри литр. Ҳозир боша дар аввал чӣ кор мекунем? Ҳамаша якум мезанам. тухморо лад мезанам, баъдан шакар меандозам, кам кам дохта ба лад задан мегирам. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки ма ҳами аввало ба миксер мезадам, ҳозиро ба миксер мезанам то орд дохтана. Орд ки дохтани шудам, дига ба венчик мезанам. ҳозир боша мезанам ҳамира 10-15 минут. ма фақат лад мезанам ба миксер. байнами михелкали миксер ма скоростиш сахт нестай, камтарак ишлега. Насиб иншолло я миксер дига мехарам. Миксерои палечиам набоша, амқали дасти якхай дига иқа скорости хушбутарша мехарам. Дар аввал хаям қали мезанам. тухмошка ҳамаш якҷояши зардиё қасидиё. пасон баъд шакара камтараки дохта лад задан мегирам. ҳамира ҳами хел ба ҳами тарз 10-15 минут ма лад мезанам. дӯстони азиз, баъд ихали чӣ мешавад? пух мешавад. намқали лад зада меистам 10-15 минут. як ранг хай як ранг шид, баъд нишон метавонам дӯстони азиз, барое ки овози миксер шумай безеб метавонад гӯшотон кар мешавад. дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки омадааст. намқали бояд 3-4 минути дига мезанем. я қариб 10 минут зада меша. я 3-4 минути дига мезанем, тайёр мешавад. нахеле ғавзтар мешавад. чӣ хеле ки агар омадааста боша, намқали ки боша, намқали сафедтар мешавад. баъд бас мекунем, намқали зада местем. хулас инам хеле хай тайёр шид. намхели и фақат тухм қати шакарай. дӯстони азиз, анак шурӯъ мекунем. камтарак равған меандозумша. ма равған дохтумша, инамҷо дохтумша равған. баъд ҳатман ки орда бояд ай сетка гузаронем. хай ма сеткамам хелай инами хеле мегирем. орда ина 14 тухма дохтам, 14 инами хеле орд меандозам. дӯстони азиз, ҳамун нигоҳ карда ба тухм. агар 6 тухм дохти 6 қошуқ меандозӣ, ҳам хеле меандозам да. якум намқали ма сеташа меандозам, обични сета меандозам. не хеле ҳар ҷошта ай сетка мегзаронам, якҷода не ҳар ҷошта мегзаронам. полнида ҳами чӣ. баъд ай ҳама муҳим, ай ҳами тараф и тараф то додам мегирем. инам хали ай инами ай ҳами тараф сар кардем. ҳамхали и ордоша якҷоя мекунем нағзака, во ордои дигаша бо меандозем. ҳамхали бо нигоҳ карда аммо лозима 14 қошуқ меандозам. ҳамхали то ордош якҷоя шидана. ина хали против тов наметиҳем, фақат ҳамин чӣ хеле ки рафтаистем ҳозир ҳамин хел тов метиҳем. ё ки сахт не, ҳами оста оста мекунем, як намуд тов метиҳем. ша дӯстони азиз, и барои ҳами бисквит муҳимай. хай бисёр одам медонаву бо май видеоро барои ҳамо одамое ки хоҳиш кардам барои ҳамо кадестам, илтимос ягон гапҳои чӣ нанависед ки ҳамира метавонад чӣ бо такрор мекунӣ. ҳамхалиҳо илтимос нанависед. инам хеле хай ишчӣ кишид бо орд дохта. ҳамхали якҷоя мекунам, бо охиронда нишон медиҳам. ҳатман ки дар қариби охираш баъд чира разрехителам ай ҳами сетка гузарондан дар кор. дӯстони азиз, ям обязательно ҳатмӣ. инам хеле хай давом метиҳем.
دوستان عزیز اینمی خیل خمیرش خلاص تیار شد. فقط همی یک ستا دادم. بعد аллакай духовка ра гирён кардам. Инам хеле бисёр одамо мепурсанд дар чанд мемонӣ. Ина 150, ин тараф 200. Инам мобайнда мемонам фақат мобайнда. Намедонам ма 175 меша. Ма дар одули 150 мемондам. Ида ҳамида пухтам барое ки ина ису кардам пастар шид. ҳамида пухта будам одаф. Инами размерда. Иҷаша дар ису баъдан ира дар 30 монда будам. хушро напух. Анаида дар 40 мемонам. Дар 40 мондам минут чай. Чӣ хеле ки гуфтан минут чай ҳозир мегирам. Аммо чира мемонам. Якам дар тагиш мемонам. Дай ҳама таг дишта мемонам. Ҳаме 40 минут борин меистад. Баъдан дар болош мемонам барои дурнаш пухтан. Камтарак болои хеле як чиз болои болода не мобайнда. ин хелхай дӯстони азиз ҳозир мегирам бониш. дӯстони азиз анами хелхай гирифтам дар ду тақсим кардам ами хамирша. нимша дохтам ними дигаш мондак мегирам. агар ки дидам ма ҳозир якум бор даи хеле чӣ пухтаистам дар қолабак пухта будам. дар хеле лист полни якум бор пухтаистам мумкин ай 40 минут камтар боша барое ки камтарай ҳамон сабаб ҳозир мемонам шахай ду тақсим мекунам. инам хеле агар дидам ки падёмаш камтар боша майдатар боша бо тухм карда се қабата мекунамша барое ки якҷо мебарем ира. азиз 20 минут гузашт. ина 20 минутуш гузашт. аллакай тайёр шидай. ина нукями чӣ нашава тайёр шидай. мегиремиша уша мемонем. хай падёми баланд надодаю хай созай. се такадан дар корай. дута меша. се такадан дар корай. яте дигам кардан дар корай. дӯстони азиз бисёр шумо мепурсед кремуш айча. инам хеле қаймоқа мегирӣ. чӣ хел тайёр мекунӣ? қаймоқа мегирӣ ҳеҷ кор намекунӣ. фақат мегирӣ баъд сахрни пудра меандозӣ камтарак ба миксер лад мезанӣ кремуш тайёр меша. ма ба чашм меандозам сахрни пудрара. ҳаморам ба грамм прам намекунам. инам хеле тамом лад мезанам кремуш тайёр меша. ман креми тайёр доштам. ҳозир ишам тайёр мекунам. баъд торта ки тайёр карда шидем пӯшондем бо нишон медам. инҷо ина хеле пӯшондестем. дӯстони азиз дар инҷа ма ёдам буромадай. ина бисёр гуфтед ами чӣ тону нишон медиҳед. крем на крем шеф дукан. инам хеле тайёр мекунӣ. ин хеле худуш полни худуш хад намеша. ина хеле сахт намеша. камтарак загуститил дохтагӣ меша барои сахт шиданаш. баъд сахрни пудра кати задагим. баъд загуститил дохтагим ҳозир нишон метиҳам загустителам. бисёри одамо мумкин надонанд. инами хеле загустителай на барои ами сметана сливки фарқ надорад дар кадомеш боша будози ғавс мекунад. чира ҳамон крема ғавс мекунад. дӯстони азиз чун ҳар вақта бо мо ира тайёр кардем некем видео накардем барое ки бисёро мепурсед ки ҳамн насадкорро нишон медиҳед кадане нишон медиҳед камтарак чӣ айда барои ами видео када хеле чӣ хеле бугум титу питу ҳама ҷо видео кардем бо ҳар кас ҳар гап мегӯ барои амо ина ҳама ҷоро тоза мекунӣ ба нишон медиҳӣ. агар охали нишон медиҳӣ дига тамом сар меша. инам хеле хай тайёр кардем. ё насадкои амо осонакай я насадка кати ду насадка кати неми баргошо бачиёш ҳамин ду насадка истифода бурдем ҳамагӣ кадемш хайнам хеле шумо баҳо бутиед ира насиб боша пага якҷоак мебарем. ба кам кам видео мекунем амо якҷоаки зурай. инам хеле хай дӯстони азиз дар инҷо боша видеоро ба поён мерасонам. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз.